Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза тозатарин ва беҳтарин хабарҳоро барои шумо омода кардем. Барои ҳамид дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Тобови ҷангвари UFC дар вазни сабук Майкл Чендлер гуфт ки муҳорибааш бо дуюм рақами рейтинг Ҷастин Гейҷи чӣ гуна мегзара. Биён суханҳои Чендлерро гӯш мекунем. Фикр мекунем ки ман Гейҷиро ба нокаут рой карда метонам. Пеш ӯро ба нокаут рой карда буданд. ҳамчунин ӯ зарбаҳои хеле зиёдро қабул карда дар пойҳояш истода метонад. Барои ҳамин ман фикр мекунам ки аз ҳама чизи асос дар ин муҳориба сабр, дақиқӣ, худидоракунӣ, боварӣ ва тобоварӣ аст ва ман ҳамаи ин чизҳоро дорам. ба назари ман мо ҳардуямон муҳорибаҳои хеле дурахшон доштем. Мо ҳардуямон исбот кардем ки дар суръати баланд ҷангида метонем. ман боварӣ дорам ки Гейҷиро дар сеюм раунд ба нокаут рой мекунам. чӣ гунае ки ин корро Эдди Альварес ва Дастин Порье карда буданд. ман боварӣ дорам ки мо муҳорибаи оташин ташкил мекунем. мо устағон ба устағон меҷангем. мо тӯли 12-13 дақиқа вақти шуморо дӯстон хуш мекунем ва баъд ман ӯро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст медиҳам ё ин ки дар сеюм раунд ба нокаути тоза рой мекунам, гуфтааст Чендлер. дӯстон, бешубҳа Майкл Чендлер яке аз ҷангварони беҳтарин аст, лекин агар ӯ дар ҳақиқат фикр кунад ки Гейҷи дигар ҷангвар нашудааст, пас ӯ хатогии хеле калон мекунад ва Гейҷи ин корро намебахшад. чунки баъди мағлубият дар ҷангҳо зидди Порье ва Альварес, Гейҷи тамоман дигар ҷангвар шудааст ки аз Гейҷи пешина хеле хатарноктар аст. ба ҳар ҳол муҳориба нишон медиҳад ки кадоме аз онҳо бақувваттар аст. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ҷастин Гейҷи ва Майкл Чендлер рӯзи 7 ноябр дар турнири UFC 268 бояд ки баргузор гардад. ба фикри худи шумо дӯстон, дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротонро нависен. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов дар суханҳои Конор Макгрегор ки рӯзҳои наздик оиди падари Ҳабиб худораҳматӣ Абдулманап гуфта буд, ҷавоб дод. биён суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. танҳо шахси бад оиди падар, зан, фарзанд ва дини ту гап мезанад. агар ту одами солим бошӣ, пас ту оиди ин чизҳо гап намезанӣ. ман фикр мекунам ки ӯ ин корро дар вақти мастиаш кард ва баъд пагоҳаш ӯ ин суханҳои навиштаашро удалид кард. ӯ доимо ин корро мекунад. вақте ки ӯ ҳушёр мешавад ва ба телефони худ нигоҳ карда мегӯяд: оҳ, бинед ки ман чӣ кор кардам. баъд чизҳои навиштаашро удалид мекунад. ин танҳо фикри ман аст оиди корҳои мекардагии ӯ. вақте ки шахсе ки бо мо нест, ӯ ҳатто зинда нест, муносибати ту бо ин инсон нишон медиҳад ки дар даруни ту чӣ гап аст. ин чиз нишон медиҳад ки чанд қадар ту одами ифлосӣ. вақте ки ту яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳонӣ, ту шахсеро мезанӣ ки ӯ 70 сола аст. чӣ гунае ки ӯ як мусафирро дар қаҳвахона зада буд. ин чиз қалби туро нишон медиҳад. ин чиз нишон медиҳад ки ту дар даруни худ кӣ ва чӣ қадар шахси ифлосӣ. вақте ки ту падару модар, зану фарзанд дорӣ, чӣ гуна ту метавонӣ ки чунин рафтор кунӣ? ман намефаҳмам барои чӣ ӯро наздиконаш аз ин роҳ намегардонанд, гуфтааст Нурмагомедов. имрӯз дар YouTube саҳифаи AMC Fight Night як интервюи кӯтоҳ бо иштироки варзигари машҳури тоҷик Нурулло Алиев баромад, ки дар он Нурулло гуфт ки кай муҳорибаи навбатиаш бар зидди кӣ ва дар куҷо баргузор мегардад. Нурулло дар ин интервю гуфт ки айни замон тайёр шуда истодааст ва муҳорибаи навбатии худро моҳи сентябр гузарондан мехоҳад ва ба наздикӣ муҳорибаи ӯро моҳи сентябр дар ташкилоти AMC Fight Night эълон хоҳанд кард. Алиев рақиби худ Кирилл Крюковро дидан мехоҳад ва ӯ гуфт ки кори нотамомро бояд ба анҷом расонд. ҳамчунин Нурулло мехоҳад ки ин муҳориба дар Москва баргузор гардад, то ин ки мухлисони Нурулло ин муҳорибаро зинда тамошо карда тавонанд. хотиррасон мекунем ки Нурулло чанд муддат пеш гуфта буд ки дар ташкилоти AMC як муҳориба то моҳи сентябр гузарондан мехоҳад ва баъд охирои сол ба амрико рафта дар ташкилоти Dana White Contender Series баромад кардан мехоҳад ва барои ҳамин дӯстон мо ба Нурулло бурдборӣ ва муваффақият хоҳонем ва муҳорибаи навбатии ӯро бесаброна интизор хоҳем шуд. дӯстон, ин буд навори имрӯза. ҳатман фикр ақидотонро нависен, дар канал обуна шавен. то бо узид хонободу сарбаланд бошен.